боз ин вагони тангу тор ҷои зисти Гулнора ва шавҳару фарзандонаш аст. ҳамом надора, дар берун мешум сарои кӯдакома. Чия ҷои танг берун намебурам, дар берун бачаҳои мо чикан нигоҳ бин вай мекунан, ман изо мекашам сар накунам, манам сар нако. ҳоҷатхонашам устида даже намерамам ҳоҷатхона, то ваё рафта намешинам. ин вагон дар дохили як нуқтаи шустушӯи мошинҳо дар Душанбе аст. ҳикматулло шавҳари Гулнора дар инҷо мошиншӯӣ мекунад ва рӯзгорашро пеш мебарад. пас аз оварагиҳои зиёд ва берун шудан аз хонаи падару модари худу ҳамсараш ба ӯ ва кӯдакони бемору бесарпаноҳаш иҷоза доданд дар ин ҷо рӯз гузаронад. 4 моҳ квартира ба квартира мегаштем, рӯзғор намеёфтем, рӯзғор таъмин нашуд. ба охир то охир омадам 4 мошина ки дар ҳамин ҷае. Тангаи чикор мекунӣ? Ҳамин қади кӯчара хор рафтан ахай беҳтара, ҳамсар накунӣ, ҳамиам хунука. Утепление надора, вагони бе утеплятаи. пули коркардаи марди хонавода ба табобати 2 писари бемор ва ҳамсараш ки аз диқи нафас ранҷ мекашад сарф мешавад. вагони танг ва шароити бад маҷбураш карда ки як фарзандашро ба ятимхона диҳад. аз дастаи бешароита, агар ҳама чиза таъмин боша, ман намехом фарзандам дар ҳамуҷа таъмин кунам, мехом дар барм боша. писаронаш яке фалаҷи дасту пой шуда аз забон ҳам мондааст ва дигари бемории дил дорад. тобистон дар ин чордевори тангу кӯчак барои кӯдакони бемораш сахт буд, мегӯяд ҳикматулло. Кӯдако дар берун мегаштанд то бегара мақсад. Ки гарми бад дар трезорш ҳуй буд, худашон кӯдако дар берун. Ина гилемча доштем, дар дири яташ бокс мепарфтем ҷои мошиншӯӣ. Бокси калон найда, моҳикаи калон най. Дар дири як боксиш мемондем, кӯпачаро мепарфтем, кӯдако ҳамуҷа бозӣ мекардану мехӯрдану. Авхоташону ҳамуҷа агар хоб мерафтанд, хоб мерафтанд. барои соҳиби хона шудан чанд соли пеш ҳикматулло бо ҳамсараш ба Москав рафт, аммо чун даҳҳо муҳоҷири дигар барои солҳои тӯлонӣ аз ин кишвар ҳам хориҷ шуд. бо даромаде ки аз мошиншӯӣ ба даст меорад, умед надорад ки дар 10-солаҳои дигар ҳам барои фарзандонаш сарпаноҳе бисозад. муроҷиатҳои ба такрораш ҳам ба мақомот барои гирифтани як пора замин натиҷае надодааст. 3-4 бор ариза кардем, оилам айноми худаш кард, ман айноми худам кардам. барои замин гуфтем ё хона дастгирӣ кунам, хая ҷо макон кунем кӯдакора. рӯз ба рӯз калон шидастем фарзандо. шароит вазбинтар шудан мегӯяд, надо бехонагӣ ҳама чизи вазбинтарин дар одами бандаи худо бесарпаноҳ буда. ҳикматулло ва Гулнора медонанд ки ҳоли фарзандони беморашон дар ин хонаи оҳанину кӯчак дар зимистон бадтар мешавад. аммо барои Юсуфҷони 5 сола ва бародараш ки ҳанӯз ба умқи гирьяҳои модару нигарониҳои падар сарфаҳм намераванд, зиндагӣ дар оғӯши волидон кофист ки хушҳолу ором бошанд.